мардум мепурсанд: чаро Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло моро имтиҳон мекунад? чаро ӯ ба замин намеояд то бигӯяд: ман парвардигори шумо ҳастам, маро бипарастед? чаро ӯ ҳамаро мусалмон накард? ва чаро Аллоҳ таоло ба мо нафс додааст, ки мо тавассути он муртакиби гуноҳ шуда дохили ҷаҳаннам мешавем? агар Аллоҳ таоло мехост, ӯ метавонист ҳамаро мусалмон гардонад. дар чанд ҷои Қуръон омадааст, ки ӯ таоло метавонист ҳамаро водор кунад, ки ба ӯ таоло имон биёранд. аммо Қуръон дар сураи Мулк сураи 67 Қуръон ояи 2 мефармояд: яъне Аллоҳ таоло маргу зиндагиро офаридааст, то шуморо имтиҳон кунад, ки кадоматон бисёр некукор ҳастед. ин ба монанди он аст, ки шумо ба ман мегӯед: чӣ хеле медонем мо ба мактаб рафтем, баъди 10 сол дар назди шуруи имтиҳоноти SCC, CBSE, IGCSE ҳозир шудем. ҳоло чаро муаллим аз мо имтиҳон мегирад ва чаро ҳамаро намегузаронад? Аллоҳ таоло инсониятро халқ кардааст ва ба инсоният озодӣ додааст. тамоми махлуқоти дигари халқ кардаи Аллоҳ таоло озодӣ надоранд, ба ҷуз инсон ва ҷин, ки мустақил ҳастанд. малоикаҳо иродаи озод надоранд. ҳар он чизе ки Аллоҳ таоло мефармояд, онҳо 100% иҷро мекунанд. аммо инсон махлуқи бартар аз малоик ҳаст. баъд аз оне ки Аллоҳ таоло ба мо иродаи озод дод, агар аз фармондаҳои Аллоҳ таоло итоат кунем, мо беҳтар аз малоик ҳастем. агар аз фармондаҳои ӯ итоат накунем, мақоми мо поинтар аз малоик ҳаст. аз ҳамин хотир Аллоҳ таоло ба мо иродаи озод додааст. ва пеш аз оне ки мо ба ин дунё биёем, Аллоҳ таоло аз мо пурсид, ки хоҳиши инсон буданро дорад. агар инсон нашавед, ҳамин ҳоло аз имтиҳон мегузаред. шумо метавонед ҳамчун кӯҳ густуда шавед. онҳо мусалмон ҳастанд. дарахтон, ҳайвонот, малоикаҳо мусалмон ҳастанд. мусалмон яъне ки иродаи худро ба Аллоҳ таоло таслим кардаанд. тамоми ҳайвонот мусалмон ҳастанд. тамоми ситорагон мусалмон ҳастанд. тамоми растаниҳо мусалмон ҳастанд. тамоми малоик мусалмон ҳастанд. инак инсон як махлуқи беназир аст. беҳтарин махлуқи Аллоҳ таоло аст. чун Аллоҳ таоло пурсид, ки хоҳиши инсон буданро дорад. Қуръон мегӯяд: мо чун инсони нодон будем, гуфтем, ки мо мехоҳем инсон гардем. ба ин маъне ки аз имтиҳон мегузареду инсон шуда бартарӣ пайдо мекунед. ҳамаи мо фикр мекардем, ки бартарӣ пайдо хоҳем кард. баъд хоҳем дид, ки чӣ қадаре мо аз бартарӣ ёфтагонем. пас ин интихоби худамон будааст, ки Аллоҳ таоло моро мавриди имтиҳон қарор диҳад. ва нуқтаи ҷолиб ин аст, ки ҳатто Аллоҳ таоло аз рӯҳҳои мо савганд гирифтааст, пеш аз оне ки моро ба ин дунё равон кунад. ӯ таоло аз мо пурсид: оё ман парвардигори шумо нестам? дар ҷавоб ҳамаи мо гуфтем: бале, мо шаҳодат медиҳем, ки ту парвардигори мо ҳастӣ. чунончи дар сураи Аъроф оя 172 баён шудааст: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. ин ба хотири он аст, ки рӯзи қиёмат ҳеҷ нафар гуфта наметавонад, ки ман аз ин ҳақиқат огоҳ набудам. мо ин савгандро дар ёд надорем, чунки мо айни ҳол дар имтиҳон қарор дорем ва дар вақти имтиҳон мо иҷозаи рӯбардор карданро надорем. ҳамин хел ӯ таоло моро ба ин дунё фиристод ва ин гувоҳиро аз зеҳни мо дур кард. аммо дар ҷои он ӯ таоло ба мо инро тавассути паёмҳои илоҳӣ возеҳ сохтааст ва ба мо ақл додааст, то қобилияти шинохти ӯро дошта бошем ва ӯро ибодат кунем. ҳамин хел ба мо иродаи озод дода шуд ва айни ҳол мо дар имтиҳон қарор дорем. пас агар Аллоҳ таоло ҳамаро аз имтиҳон гузаронад, ман хоҳам гуфт, ки Аллоҳ таоло одил нест. агар Аллоҳ таоло ҳамаро дохили биҳишт гардонад, сипас ман хоҳам гуфт, ки ман як марди хубе будам, дуздӣ накардам, содиқ будам. он мард дузд ва зинокор буд, бо вуҷуди ин он ба ман дар биҳишт аст. ман ба Аллоҳ таоло эътироз хоҳам кард: чаро ту ин шахсро дохили биҳишт кардӣ? бинобар ӯ таоло дар сураи Ниso сураи 4 Қуръон ояи 40 мефармояд: ӯ ҳеҷ гоҳ зарраe беадолатӣ намекунад. аз ҳамин хотир Аллоҳ таоло бисёр меҳрубон аст. ӯ ба мо фурсат медиҳад, моро мебахшад, аммо дар охир инчунин одил аст. дар ҳамин асос мо дар имтиҳон қарор дорем. ин ҳаёт имтиҳонест барои охират. пас мо як махлуқи беназири Аллоҳ таоло ҳастем ва ҳадаф аз ин офариниш дар сураи Зурриёт ояи 56 омадааст: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ
яъне аллоҳ таоло ҷин ва инсонро фақат барои ибодати худи ӯ таоло офаридааст. ибодат кардани ӯ маънои итоат кардани фармудаҳои ӯро дорад. агар мо аз фармудаҳои ӯ итоат кунем, аз ин имтиҳон мегузарем. қуръон бо дигар тартиб мефармояд: агар ӯ мехост, метавонист ҳама инсонҳоро мусалмон гардонад. барои ӯ ин бисёр осон аст. аммо мо як махлуқи бартар ва беназир ҳастем. баъди он ки ба мо иродаи озод дода шуд, агар ӯро итоат кунем, мо беҳтарин ҳастем.